салом ба ҳама ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. дар ин навор якчанд мошинои беҳтаринро аз мошинбозори Душанбе омода кардам ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонам. дастгирӣ аз тарафи шумо фақат дар канали мо обуна шавен, лайкҳои худатон дар видео дариқ надорен. ҳама рӯза мо кӯшиш мекунем ки сари вақт мошинои гуфтагии шуморо барои шумо пешкаш бигардонем. бо алиф соҳиби мошини нав шавед. пулашро бошад то 5 сол ва ҳузур пардохт намоед. солона ҳамагӣ 16% бо доллар. муфассал дар сайти afta.alif.tg ё ба рақами 900 занг занед. ина ваз 2107 бародаро 2011 сол объемаш 1.7 як тамошо мекунем. тонировка чанд қай дига ака? 6 моҳ дига. 6 моҳ дига тонировка дора. краскаш беад хубай тонировкашам. состояниш зуд. ина магнитофон ҳамаш молодёжи кадагай потолок чихол тоза ҳамаш 100%. чанд та гуфтесен рака? 45 бо муомила мешава охи? номрот ака чанда? 5 та 5 65 55. марамат занг бизанед акада қатиш муомила кунен. мошине ки айн ҳол десен метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед бародаро. салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. инҷо улави чихоло аз магазини Автолайф аст ки бо нархи арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистона ройгон аст. ва адреси магазини мо бародаро шаҳри Душанбе автоцентр дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чихоло мебинед ки тамоми ин чихоло ки шумо дида истодаен ҳама бо нархи оптои барои шумора ҳисоб карда мешавад. биё ту ба Автолайф пулод намешава ҳайф. мошина фасон бикун душман бина кина кайф. фаҳмидӣ бародарҷон, биё нахе чихолора биза зимистон шидеса гармак мегардед. саломат бошед. ина мерседес сечка бародаро 2000 солош объемаш 1.8 як тамошо мекунем. най моторш на салонш рақибошам электропакет. Двери пассажир. чорт электропакет, чихол, коробкаш, механик. чанд гуфта? 70 чанд та гуфтесав? чанд та гуфтесав дирака? 72000. 72000 мега. муомила мешава охи ака. номро чанда? 900 48 61 61. марамат занг бизанед када хатиш муомила кунед. мошине ки айни ҳол десин метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед бародаро. ина Mazda 5 бародаро 2007 сол объемаш 2. хоб як тамошо мекунем. ина салонаш. машини
занагай кадагай мақсад мошин азоб кашидагӣ нестайда. این پرش هم خیلی یک بینین. چهار الکتروپاکت коробкаш механикай. ساسانی زور توزه. چند تا فتش شاپا؟ 85 تا با معامله میشوند. همین نمره 901 20 25 01. مرا زنگ بزنید نفر خطیش معامله کنین. ماشین که 0 میتونین تاریخ الف کردید خریدار نامین باردارو. نوپل اشکا باردارو 2006 سال объемش 1.6 گفتی 1.6 یک تماشا میکنیم. تاینروفکاش چند قد دیگه که 11 مو این قریب 30 سال تاینروفکا حجت داشته 11 مو سلامش گاز بنزین ها بنزین خالی های میگم. شوینا میشه چی؟ خب درای خوبش روچنوی افکرم روچنوی بوده درای خوبش коробкаш механик пешош электропакет ҳаман чош кор мекунанд кондитсионер ҳаман абошан 100%. чанд та гуфтед чака 70 бо муомила мешаванд. номрот 94 03 55 66. мараванд занг бизанед кадар хатиш муомила кунед. мошини ки ин ҳол дасте метавонед таърихи халиф кредит харидорӣ номем бародаро. ин аст раҷи бародаро 2001 сол объемаш 1.6 прасой мо як тамошо мекунем. ҳуҷҷат дора акаҷон? ҳуҷҷат мақсад суми ҳуҷҷат ча ака мезгашта шукне краскаш созай балонушам газ бензин якам газ бензин ақибошам электропакет буда 55 та мегака бо муомила мешиде. 4 та электропакет коробкаш механик. кондитсионерш кор мекунад кан? кондитсионер дора. номро та бугака, номро телефон та 904 13 28 28 08. мараванд занг бизанед накада қаттиш муомила кунед. мошини ки ин ҳол дасте метавонед таърихи алиф кредит харидорӣ номем бародаро. این مرسدس اشکا باردارو 98 سال объемش 1.8 نه کامشو میکنیم. این سالونش تازه дарои қибш ручной буда. дарои пеш электропакет коробкаш механик. салон тоза. ин ҳама наборош кор мекунад, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. чанд та гуфтед шака?
70,000 با معامله میشه. فقط سون وارنت کلیش هسته؟ فقط سون خطی. نمره تابگاه که؟ 3 تا 0 06 90. مرا زنگ زنه کده خطیش معامله کنین. ماشینی که این حال دسته میتونین تاریخ الف کردید خریداری نامین بردارم. مرسدس سچکا. салом дӯстон, барои хариди мошин маблағ намерасад. Мошин дӯстдоштаатонро бо алиф ҳозир бихариду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16% бо сомонӣ 32%. пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, премия, яъне рақами мушаххаси андозкоранда ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳдонома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. муфассал дар сайти avto.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед.